Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони гиромӣ, ҳозир ман айчи омадам аптека. ҳавора бинед чӣ хушрӯ, ранги баҳор, ҳавои гарми хушрӯай. Тамошобинон, ҳозир ман чӣ рафтам аптека барои бачам. Вай шуда ғургушакам хали буровардай. Ура усу мактаб некиро ишкадаем барои чӣ ки вай ирӯз як кори муҳим контролни бори доштиян барои ҳамун мерам када хали страшни неса температура надораву ҳам хаки тарафи гӯшкам таварам кадай. боз ман рафтам доруш харидам. ҳавои хушрӯра бинен охи вообще хунук нестай. ҳаво беҳад гармай. барои ҳам гуфтам камта суҳбат када биём. тамошобинони азиз, касе ки дар канали мо нав пайваст шудагӣ хуш омадед мегум ҳаматона. иншоалло бо ҳамихе абзорҳо бисёр мешавад, бозорҳо насиб худо хоҳад бисёр абзор мешавад. барое ки ҳаво гарм шуд ман бисёр ба буромада метавонам ҳамаи ҷо мегардам. хунуки буд камтар мекардем. худо хоҳад иншаалло бо мекунем. тамошобинон баъд вай меҳмоное ки ҳамин нав пайваст шудаанд бисёр ҳоли саволҳо додагиянд. ягон рӯз ҳамаи шуморо ман ҷавоб метиҳам. ягон видео меша оиди барои чӣ ба мо дар хуҷанд зиндагӣ мекунем. мада бисёр савол додагиянд. ман барои ин ҳатман барои шумо ҷавоб метиҳам ки мо барои чӣ дар хуҷанд зиндагӣ мекунем. не ки шумо меган хуҷандӣ нестен ай гап зани то маълума ҳо мо душанбегием. лекин ҳоли як видео меша ки доир ба ин ваё гапҳо бисёр саволҳо дорам. ман ҷавоб мехоҳам додан. муддати як сол меша ки мо ҳами касба гӯё интихоб кардем, машғул ҳастем. барои ҳамин мехоҳам ба саволҳои ҳаматон аки як бор як видео шавад ҷавоб диҳам ки ба ҳазир мисол гӯш кунем. касе ки бо нав хуш меша ҳамун видеора ба сивкаша монда мегум ки тамошо кунанд. ҳай тамошобинони азиз, бо давоми видеора тамошо кунем, бо мо бошед. азиз, ҳозир ман бозор омадам, камтар харид кардем. яъне рӯзгори хона хеле яъне бехарид намешавад. инҷа камтар мевагӣ гирифтем. севои самаренка килош 7 сомонӣ арзон. ҳамин самаренка дигар хелшам буд. бо ҳамин самаренкара витаминаш бисёртарай. витамини с дора ку сер чиқа мағзай организмда. баъд лимон гирифтем 2.5 сомонӣ. дуташ 5 сомон меша лимона. баъд тамошобинони гиромӣ иҷада ман мандарин гирифта будам. нимша кӯдако хурдиян. иҷа 2 кило буд. хурда ина мандариноram бинед. сезоншамаки рафтаистай. як моҳи дигада тамом меша ё кам меша. сезон дора ку мандарин. мандаринора 7 сомонӣ 7.5 ба фикрам 2 килош 15 гуфт. баъд якта уксус гирифтам. хали уксус ака ман нарх навора ба чӣ хотир гуфтаистам ки бисёр мара подписчико хоҳиш карданд ки шумо нишон ё наметиҳан харидотона ай тоҷикистон нишон тиҳан ки мо фаҳмем нархо чанда. ман ба ҳамун хотир бо нагӯем ки дам ба дам абзор мекунам продуктара ба хотире ки бисёр мара хоҳиш кардагиянд. ба хотири ҳаваё намак гирифтем подписчикои. намак хай арзонай. баъд не спагетти тоҷикистон худаш мебурорад. петра меган нав вай шудаги ами як сол шуд мебурорад. аи гирифтем як пачкаш 400 грамм дора 4 сомонай. баъд буона ҳамин макарони буона бинед чиқа зарди хушрӯай. не кира ман намедонам ё и ранг боша ё тухм боша дурнишда. хай ба ҳар ҳол ба мазза ҳай чанд бор шуда ин мегирам мекунам. лапша паловай ку ош макарон меган ам хали мекунам. ба мазза мебиёя ҳамин намудиш бо чиқа мада фигурачи ош ҳам хушрӯ мебиёяда ҳамин намуд. 1 килои 1 килош 9 сомонӣ. баъд дӯстони азиз иҷада ман гирифтам разрихлитил ванилин 2 донагӣ гирифтам. бо 2 донаи дига доштам. мо хеле бисёр намехарам. чизе ки дар кор шуд бозор ҳамаи чи қарибай мехарем тез. аи макарон гирифтам. ин российский будай. аи 1 килош 10 сомон. ая мекунам макарон ош ҳар хела чизо мешавад. дуруни шурбота медозам майдакай ба маза меша. баъд гречка гирифтам 1 килош 12 сомон шуда гречка. баъд наход гирифтам. наход 20 сомон килош 10 сомон да ним кило гирифтам. хеле хай чанд бор мешава ина қадарай наход.
бой дам мекунад ки қаракша медушонӣ қадарӣ мешавад. ай гирифтам. Баъд дӯстони азиз иҷода шакар гирифтам. Шакара килош 8.5 сомонӣ, 2 кило шакар гирифтам. баъд дӯстони азиз бо тухм гирифтам. Тухм 1 сомону 20 дирҳамӣ, 20 дона тухм гирифтам. иҷода бо гирифтам помидор, 1 кило помидор 10 сомонӣ. помидорҳои ҳамии парники худмон меким иша бинед чӣ мулоимаки хушрӯай ҳамҷа агар маълум боша танаша бинем чӣ мулоимакай шакаро кунӣ бу дора бо бӯи ами помидори парниконами ба ини худмонай ҳаво ҳам хе гармай. зелен 3 донаш 2 сомон ида. ва ҷода чакка гирифтем бо 1 кило. хонаи мода бисёри ба чакка мераванд, бисёр ҳама авқота ба чакка мехӯранд. баъд ина занҷабил чӣ хушрӯае свеча бинед бо дарозак. баъд ай гирифтам уксус, ахай гуфтам уксус гирифтам. инам ирӯза баъд орд гирифтем тамошобинон. ҳози орда вай мондагия каридор ҳози дарун дурорумша ман нишон метиҳам ҳози мардак гӯя дарунаш дурура барое ки вай вазбинай орд як ҳамо лимчаш як қопчаш 235 сомон. орди фатирай, фатир ном дора, зардай вайш ҳамон мада маҳқул шуд. чиқа 10 килоаш ҳам мегирифтам нағз буд. ида гуфтам бисёрша бигирем ки ҳар рӯз рафта омада навистем. ира нишона додам аёдам биромадай тамошобинон. моҳира бинен, моҳира ҳам ҷошда тоза кардам метиян. ман аввал худам тоза мекардам, и гуфт ки худам тоза кардам метиям то нами продаве заберам фрухтеста буд хестолча дорад ҷош тоза мекардай. и моҳи калона, и моҳи 2 кило зиёдай уже майда майда кадай калаша ҳамара титипит кадай майда тофтистай. озира мешӯҳам жарид мекунамша. ҳамиқа моҳира 45 сомонида гирифтем. духтаро ина моҳира ма пухтам. моҳи бениҳоят бамаззаҳай суб сурхак жаридиш кардам. бо бозерабой бениҳоят бамазза мегзара. духтарон бо ма шакаро кадистам. ина чира фатира тунна кардам. фатири ма дурнушда камтара авғана намако ам обу намаку камтарак сода сода меандозумша. баъд сахтакак мешурумша. фатири кӯраки меган ку ам халиама камта содаш меандозум. бояд асlan надозӣ. ага камта ковакак шава хали мулоим шава гуфта барои ҳами равғаншам бисёри бад намеандозам. нармайни камтарак. арома бодиринг, помидор вай райҳони қоқ, пудинаи қоқ, гашнич, пиёз ҳамаи зеленура майда када. зеленуш хай свежие, ай пудинаву райҳонуш қоқ буд. ба ҳами санг, бодиринг, помидор, намак майда када чикидам. бо чеснокам дорад духтаро, чеснокам ҳаст. шакарови деҳқонӣ тоҷики очагӣ.
дӯстони азиз, бо хоҳиши подписчикҳо буд ки абзори фасонои куртаҳо шавад, духтои куртаҳо, нархҳои духтои куртаҳо шаванд. 80 сомон сар мешавад духто то 300 сомон. Вобастаи материалҳо мебошад тамошобинон. Материале ки қимат шуд, украшение ки вазбин боша, қин боша, бисёр боша, бо қиматтар мешавад. Ай материал вобастагии калон дора и духт. ҳатман тамошо кунед, лайк монед. баҳри шумо кадоме ки мехоҳад адреси ҳамин ателера метиҳем. Ателе дар Душанбе ҳай мо ки хмондузанда ҳастем. Бисёр майхали абзор доштам, ба хоҳиши тамошобинон бо абзор кардам. ина ё простое ки бе ҳичиян бо ё арзонтар мешаванд духтушон. тамошобинон дар паноҳи Аллоҳ бошед то наворҳои оянда.